хабаргозории форум 18 ки масоили марбут ба поймол шудани озодиҳои динро дар саросари дунё пайгирӣ мекунад хабар дод ки моҳи сентябри соли ҷорӣ маъмурияти маъбаси хоҷанд ба шамил акимов яке аз пешвоёни созмони дар тоҷикистон мамнӯи масеҳии шоҳидони яво иҷозат надодааст ки дар маросими дафни писараш иштирок кунад ин фарзанди марҳум акимов ягона нафар аз хешовандони ӯ буд ки ҳаққи аёдати падари 70-солаашро дар маъбас дошт шоҳидони яҳво ба форуми 18 ҳамчунон аз он шикоят карданд ки маъмурияти маъбас бо вуҷуди аломатҳои коронавирус доштани шамил акимов ва маризии пойҳояш ӯро бо кӯмаки тиббии лозим таъмин накарданд ба гуфтаи намояндагони ин ҷараёни мазҳабӣ ҳарчанд акимовро ба қисми тиббии маъбас гузарониданд вале ӯ ба кӯмаки кофии тиббӣ дастрасӣ надорад ва аз ҷумла маҷбур аст пойҳои дардмандашро худаш докапеч кунад сардори маъбас фарух ҷалолов ба форум 18 гуфтааст ки шамил акимов танҳо шамол хӯрда буд ва ба вай тамоми ёрии тиббии зарурӣ расонида шуд ҷалолов аммо сабаби ба маросими дафни писараш иҷозат надодани акимовро шарҳ надодааст шамил акимов дар солҳои 90 ба дини масеҳӣ гароида пайрави равияи шоҳидони яҳво шуд дар соли 2019 бо ҷурми барангехтани кинаю адовати мазҳабӣ ба 7 соли 6 моҳи зиндон маҳкум шуд ӯро ба он гуна огоҳ карданд ки дар байни мардум китобҳои хилофи мазҳаби ҳанафиро ки аксари аҳолии тоҷикистон аз ҳамин равияи мазҳабии суннии дини ислом пайравӣ мекунад аз ҷумла тарҷумаи тоҷикӣ китоби инҷилро паҳн мекард худи шамил акимов дар мурофиа гуфта буд ки ягон гуноҳ надорад тибқи ҳукми додгоҳ акимов бояд то соли 2024 адои ҳукм кунад баъди озод шуданаш ам ӯ боз то соли 2027 ҳаққи таблиғоти диниро надорад сардори маъбаси хоҷанд фарух ҷалолов қаблан ба форум 18 гуфта буд ки шамил акимов шояд бар асоси авфе ки ба муносибати 30-солагии истиқлоли тоҷикистон эълон шавад озод шавад вале бо гузашти беш аз як моҳ аз қабули қонуни авф ҳанӯз маълум нест ки оё акимов шомили ин авф шуд ё на шоҳидони яҳво як равияи дини масеҳист ки бо таблиғоти хеле фаъолонаи мубаллиғонаш фарқ мекунад фаъолияти ин равия дар тоҷикистон аз соли 2007 манъ карда шуд